ё додани ҳуқуқҳои муҳоҷиро оҳиста-оҳиста айёрдан кардан, спецприёмникҳо рафтан, баъзе кӯмакҳоро кардан, тасмим гирифтем ки фақат дига муовинати тимур 60, яъне ки моҳи копирайтим гуфтем баъзе одамое ки спикеро ҳозир як 60 меёрем ки бизнеса ёд метиҳем. Аллакай мардумо қонунро ёд гирифт, геш кара гап дода намешава, ҳама ёд гирифт қонунро, ҳама ҳуқуқиша медонанд. Бачаҳоро нигоҳ мекунем ки ҳама сар либосон дига як аллакай. Бачаҳоро мебинем ки ҳамашон як шавармаву таксист баъзааш 3-4 такси харидаган бизнес мекунанд. Кори фақат вай бизнес нест, барои шумо бидонем. И яке ай паҳлуои хулои муай беҳад проектҳои калон дорем барои бачаҳора. Баъд ҳамин вохӯрие ки мо мегзаронем, мо мехоҳем ки тарзаш якел боша ки на фақат мо гап бизанем, баъд мардум мехизан бираванд. Мо мехоҳем ки ҳамин сарҷам, инам ҷамъшудагии шумо дар дигаретон фақат шумо ошно шавед, шинос шавед ва чӣ медонед, як кас ҳаста ки пул дора, як кас ҳаста ки мол дора, як каси дигар ҳаста ки знания дора, вақте шумо якҷоя мешавед. Мо 2017 то ҳозира таъриф намекунам, худман мумкин аст 10 каса зиёд шинос кардагим ки партнёр шудагам, дигараш вабчи намешинохтам. Хеле ман хеле марако майда ҷамъ мекардам. Шумори 10 нафар, 15 нафар мешинидагим ошои хона сабаб мешинам ки ҳозир мешиносам шумо ки як проектҳое кардагам ки чанд миллион меистад. Аммо бо дигараш намешинохтам. Ва ман умедвор ҳастам ки дар ҳамин ҷамъ шумо дигартона шуно шида дар вақте ки мо кофе брейк сар метиҳем ҳамонҷа суҳбат карда гап мезанем. Вале ҳозир шумо шидагин дар ряди якум, як каси ряди панҷум намедонем ки и кияй, вай кияй, ия хитой бор мезанад, вай ҷа садовод савдо мекунад, я дигараш шумо дор ферма дор намедонем каси дигараш. Барои ҳамо мо рандомна микрофонро метиҳем, кадоме ки мехоҳад дар бораи худаш гап занад, бишносанша мардум, баъд дар вақти кофе брейк суҳбат кунад, пеши биён худаш гап занад, хати мардум контакт кунад, дар болина даст мебардоранд. Битавассита микрофон дорем, метиҳем, зуд хумона шинос мекунем ва бисёриҳо ҳозир айраҳои дур омадан соат 7 саҳар буд навистесиянд ки акам расидем, мехоҳем дар соат 1 саҳар куҷо омадӣ? Бародар мегӯям ман ай област омадагим, куҷо мерам? Дар дига 2 соат дигар квартира синематам охир. Омадан саҳар дар ҷо истадем. Барои ҳамин хотир бисёриҳо зафтара кардагӣ нестанд. Мо 1 соат бори гап мезанем, сразу як кофе брейк сар метиҳем, как раз бачаҳо баъди шиносшавӣ буд оҷа настар шинос мешаванд, кофе брейки мо 30 минут вақт мегирад. Баъд ю ба мавзӯи асосия сар мекунем. Баъзе бачаҳо деҷа ҳастанд ки ай хеле маъракора ай зурша иштирок кардагиянд, баъзеҳо ҳастанд якум бор мебиёянд, камтар ҳаяҷон дар мешаванд, одам бояд фақат хеле пасаб кунад, як хеле фаҳмои байни башакҳои хеле нодоида ором шаванд, баъд мо мавзӯъ сар мекунем. Чӣ гуфтед дӯстои азиз? Ҳамин хел гап мезанем. Ман Ҳабибулло Фурмонов ҳастам, бизнесмен, предприниматель, як направление ҳам дорем. Телефон мефурӯшем, баъзе хеле корҳо мекунем, бизнес мероприятиё мегзаронем. Ай 2017 блогериям метунам. Ҳам 2017 дар Россияюм. Примерно шашинос кунанда мехоҳад. Микрофонро метиҳем. Ва баъд ями сразу кофе брейк мезанем. Чтобы аввал як шамчо як кофе мезанем, баъд суҳбат мекунем. Мавзӯи асосиро ба сар мекунем. Айради пеш сар мекунем, бачаҳое ки ӯзи шогирдемо мебуранд деҷа, баъд саволҷавоб худашон сар мешавад. Ман хоҳиш мекунем ки бачаҳое ки бояд бибуранд гап зада якам тарак суҳбат кунем. Фақат шуморам баъди ӯзи баъди кофе брейк шумо сразу мебуред. Хоб, микрофонҳо астай, микрофонҳо шодиё, микрофонҳоро бигирем. Или ҳамин тараф кадоме агар хоҳиши шинос кардан доштаги бошад буд. Барои бояд мақсади ман ин нест, фақат ҳамаро бишиносад. Дигар та бишиносед, ягон бизнес гирем, ба худо хурсанд мешавам ман. Ягон кас даст бардоред подряд худтон шинос кардан гирем. Шинос шедам ози возможности зиёд ки ман начинаешь ози возможности зиёд ки бор мезанам, чӣ мекунам ози инам возможности зиёд ки манам даромад кунам, онам даромад кунам. Мақсад чигам агар касе ки мехоҳад чӣ кунад, ҳамкорӣ кунад, мо баъд аз ҳамин меброем чӣ мекунем? WhatsApp